салом дӯстон, бозиҳои якуми даври шашуми марҳилаи гурӯҳии шаби гузашта бо шӯру шавқи беандоза баргузор шуданд. Пеш аз бозиҳои даври охир аллакай исми чанд дастае ки ба даври плей-оффро хат гирифтанд маълум буд, аммо баъд аз бозии охир рӯшантар гардид ки кадом даста арзанда аст барои дар баҳори футболи аврупоӣ будан ва кадом даста шарманда аст. ин махсусан ба Манчестер Юнайтед дахл дорад. биёед ба тартиб дар бораи ҳамааш гап занем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, лигаи чемпионҳо давом дорад ва имрӯз мефаҳмем боз кадом дастҳо ба даври плей-оффро хат мегиранд ва кадомашон ба лигаи Аврупо мераванд. тамошои ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. сар мекунем аз бозии муҳимтарини ҳамин шаб ки дар он дастҳои Бавария ва Манчестер Юнайтед байни ҳам рақобат карданд. барои манкуниянҳо дар ин дидор танҳо ғалаба лозим буд. аз дақиқаҳои аввал онҳо ба прессинг рафтанд ва мехостанд Баварияро бо фишор тарсонанд. аммо эмюи кунунӣ мушкилиҳои зиёд дорад ва инро мо дар бозиҳои охир мушоҳида мекунем. Тенхаг мехост маркази майдонро шогирдонаш ба пуррагӣ идора кунанд, вале ҳамаи нақшаҳо 100% татбиқ нашуданд. Бавария бо реҷаи эконом бозӣ кард ва дар нимаи дуввум бо кӯшиши комани як гол зада ин рақобатро бо пирӯзии худ ба анҷом расонинданд. Манчестер Юнайтед ҳатто ба лигаи Аврупо набаромад. бо ҳамин мусобиқаҳои аврупоӣ барои Манчестер Юнайтед дар мавсими ҷорӣ ба анҷом мерасанд. дигар таваҷҷӯҳ фақат ба мусобиқаи дохилӣ мешавад. ҳамчунин Манчестер Юнайтед антирекорди дастҳои англисиро аз нигоҳи сар додани голҳо ба номи худ гиреҳ зад. дар бозии дигари ин гурӯҳ дастҳои Копенгаген ва Галатасарай калову пӯст мезаданд. ин ду даста ҳам бозиро ба ҷанги ҳақиқӣ табдил дода дар ниҳоят Копенгаген зуд баромад. Ларагер аз ин дастаи кишвари Дания аввалин гол зад, баъдан корти сурх гирифт, аммо зиқ нашуд, чун голи задаи ӯ Копенгагенро тавассути зинаи дуввум ба даври плей-оффи лигаи чемпионҳо баровард. Галатасарай корашро дар лигаи Аврупо идома медиҳад. бозии дигари муҳими ин рақобати Интер ва Реал Сосидад буд. Интер гӯё дидаву дониста бозиро ба Сосидад мусовӣ карда зинаи аввалро ба испаниҳо дод. Интерро аз пеш бозии муҳим бар зидди Латсио интизор аст. аз ин рӯ Инзаги худ ва шогирдонашро ғам надод. бозӣ бегол анҷом ёфт ва Реал Сосидад зинаи якуми гурӯҳро гирифт. Интер боз тавассути зинаи дуввум баромад. соли гузаштаам Нерадзуриҳо ҳамчун дастаи дуввум аз гурӯҳ баромад, вале баъдан ин тимро дар финали лигаи чемпионҳо дидем. интригаи дигари ин гурӯҳ дар бозии Бенфика ва РБ Залцбург ҳал шуд. португалиҳо бо ҳисоби 3-1 дар сафар дастболо шуда пирӯзии муҳим ба даст оварданд. бо ин ягона ғалаба Бенфика ба лигаи Аврупо баромад. ПСВ дар майдони худ бо дастаи Арсенал рақобат карда нагузошт ки Артета доминатсия кунад. Арсенал аз ин гурӯҳ аллакай маълум буд ки бо зинаи аввал мебарояд. ПСВ ҳам аллакай зинаи дуввумро гирифта буд. онҳо дӯстона бозӣ карда бародарона бозиро мусовӣ 1-1 ҷамъбаст карданд. дар бозии дигари ин гурӯҳ тақдири рохати лигаи Аврупо ҳал мешуд. онро ё Ланс ва ё Севилья мегирифт. ҳама аз қаҳрамонии Севилья дар лигаи Аврупо безор шуданд ва шояд худи Севилья ҳам. фаронсавиҳо дар ин дидор бо ҳисоби 2-1 Севильяро мағлуб карда рохати лигаи Аврупоро гирифтанд. Севилья бо футболи аврупоӣ хайру хуш мекунад. Реал Мадрид 6 бозии лигаи чемпионҳоро бо 6 ғалаба дар даври гурӯҳӣ ҷамъбаст кард. ин бори сеюм дар таърихи даста аст. як бор Жозе чунин натиҷа нишон дода буд ва ду бори дигар Карло Анчелоти. дар бозӣ бо Унион Берлин дубли Хоселю ва як голи Себальос ғалабаи мадридиҳоро таъмин карданд. Наполи бо Брага дар майдони худ бозӣ карда бо ҳисоби 2-0 дастболо шуд. соли дуввум паёпаи неаполитянҳо аз гурӯҳ баромада истоданд. шояд ин эффекти хвича бошад. бозиҳои охирини даври гурӯҳӣ лигаи чемпионҳо имшаб доир мешаванд. риш надорӣ, мӯи сарат мерезад, аз харобӣ ё баръакс аз фарбеӣ танқисӣ мекашӣ, дарди узвҳои бадан туро азият медиҳад, мардонагият сус аст ё аз муҳлати ҳамхобагӣ қаноатманд нестӣ? парво макун, мо роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро медонем. Азия Маркет дороҳои гиёҳӣ ва табииро барои рафъи тамоми мушкилиҳо ва бемориҳои ту пешниҳод мекунад бо нархи дастрас ва тахфифи калон. саломатӣ неъмати бебаҳост. аз ин хотир бисёр фикр макун ва худи ҳозир ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинӣ занг бизан ва дороҳои лозимаро фармоиш деҳ. Азия Маркет, кафолати тансиҳати ту.
дар Туркия футболи UFC-ро бо ҳам омехта карданд. Дақиқтараш боксро дар футбол истифода карданд. Зарбаи сахти мушт ба тарафи довар равон шуд, ки ӯро ба накаут фиристод. Ин ҳодиса пас аз бозии дастҳои Анқарагуҷу ва Ризеспор рух дод. Дар ҷараёни бозӣ довар голи задаи бозингарони Анқараро ҳисоб накард, пас он корти сурх нишон дода шуд. Баъди ин дар сониҳаи охир Ризеспор дар ҳисоб пешсаф шуд. Ҳама инро президенти дастаи Анқарагуҷу тоқат накарда пас аз бозӣ ба майдон рафт. На дар ягон кунҷ, дар танҳоӣ, на дар ягон расбол, балки дар байни майдон як мушт ба рӯи довари бозӣ Халил Умут Меллер зада шуд. аз рӯи ҳамин ҳодиса ҳамаи бозиҳои чемпионати Туркия боздошта шуданд. худи довар дар беморхона аст. Халил Умут Меллер аллакай tasdiq кард, ки ӯ ба карьераи худ ҷанбаст мебахшад. пас аз ин ӯ дигар доварӣ нахоҳад кард. ғайр аз мушти президенти дастаи Анқарагуҷу, боз чанд нафари дигар доварро ба шатаам заданд. ҳамаи онҳо аз ҷумла президенти даста аз ҷониби пулис боздошт карда шуданд. қаблан дар мавриди бозии дастаҳои Интер Майами ва Ал-Наср маълумот пайдо шуд. ҳама хурсанд аз он шуданд, ки бори дигар Месси ва Роналдоро дар як майдон мебинанд. шояд ин рақси охирини ду ситора ва ду футболбоз аз сайёраи дигар мешуд. баъдан Интер Майами ин хабарро рад кард ва аммо тавре маълум шуд, ин танҳо хайп буду халос. бозӣ воқеан ҳам баргузор мешавад. ин навбат Интер Майами дар саҳифаҳои иҷтимоии худ тасдиқ намуд, ки бозӣ бо дастаи Ал-Наср воқеан ҳам баргузор мешавад. рӯзи доишавии он 1 феврали 2024 хоҳад буд. дастаи Интер Майами дар доираи омодагии пеш аз мавсимии худ бо дастаҳои Ал-Ҳилол ва Ал-Наср ду бозиро доир хоҳад кард. ин бозиҳо дар мусобиқаи ғайрирасмии Риёз Кап доир хоҳад шуд. бозиҳо дар доираи ин мусобиқа ҳар сол баргузор мешаванд. Ал-Наср аллакай дар доираи ин мусобиқа бо ПСЖ бозӣ карда буд. ҳама андеша доштанд, ки Месси ва Роналдоро бори охир дар як майдон мебинанд, аммо тавре маълум шуд, ин ду легенда боз 1 феврали соли 2024 ба майдони рақобат ворид мешаванд. ба ҳамин тамом бори дарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбардарон дар паноҳи Аллоҳ.